ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ қадр. пеш аз оне ки ман ба шумо як функсияи ватсапро меомӯзонам, аз шумо хоҳиш менамоям ки ба канали мо обуна шавед. ташаккури зиёд. мо ба ватсап медароем. ман мехоҳам ба шумо омӯзонам ки чӣ тавр шумо метавонед як расмро равон кунеду шахсе ки вайро қабул мекунад як бор ҳамагӣ кушояд. шумо ватсапро мекушед ва ба рақамое ки шумо расм равон кардани ҳастед расмро интихоб мекунед ва баъд аз интихоб кардани расм дар тарафи поёни рост шумо мебинед ки рақами 1 навишта шудааст. рақами 1 ана ҳамин функсия. шумо рақами 1ро чунин аст дар ин поён шумо мебинед рақами 1. вақте ки шумо ин функсияро интихоб менамоед шахсе ки суратро қабул мекунад ҳамагӣ як бор мекушояд суратро. ин тавр интихоб намуда равон менамоед ва шахсе ки қабул мекунад ҳамагӣ як бор дида ва пасон дигар дида наметавонад. ташаккури зиёд. аз шумо эҳтиром хоҳиш менамоям ки ба канали ютуби мо обуна шавед.